нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед. 30% тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш кардаги будем ва пеш аз саволҳоро ҷавоб додан мо як хабара ба шумо мерасонем. мо тӯли чандин вақтҳо видеоҳо мекунем дар мавзӯи рейсҳои чартерни аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ва имрӯз хушбахтона як қарори наве баромад ки аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия 25 парвоз дар назар аст. яъне тӯли ин қадар вақт доим аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон парвозҳо мешуд ва аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ҳавопаймоҳо холӣ мерафтанд ва инак аз ана ҳамин рӯз 25 рейс дар назар аст то 1 сентябра аз ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. 25 рейсе ки мо гуфтем дар назар аст. Дар ин 25 рейс аз Ҷумҳурии Тоҷикистон бештараш грузавои рейсҳо ҳастанд, яъне ки ба Федератсияи Россия бор мебаранд аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба воситаи самолёт ва якчандин рейсҳош дохил ба ан ҳамин 25 рейс мақсад одаморо ҳам мебаранд аз Хуҷанд, аз шаҳри Душанбе, аз чанд ҷо дар назар аст. як 10 рейси дигараш барои шаҳрвандоша бурдан ба Федератсияи Россия ва боз ягон маълумоти дигар агар мо дастрас ки кардем ҳатман пешкаши шумо мегардонем ва ногуфтанамона ҳар хабареро ки мо пешкаши шумо мегардонем аз шабакаҳои ҳукуматии Тоҷикистон ё аз шабакаҳои ҳукуматии Федератсияи Россия хонда ба шумо пешкаш мегардонем. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Беҳрӯз нависта: салом акаи Сорбон, ака ҳамин рейсҳои доимӣ ҳуй мешаванд ё ин ки не? 15 рӯза одамо меган 15 рӯза ҳуй мешава, бо 2 сол маҳкам мешава. ҳамин гап рост сай? бародари азиз, ин гап ягон ҷои ҳақиқат надорад, чунки мо дар ягон ҷо ягон ахборот оиди ҳамин гуфтагиит нахондаем. BMW Mercedes нависта: Узбекистона чӣ кор мекунем? Ай Тоҷикистон гап зан, қарзи камфоиз мета бисёр фоиз. мо барои чӣ дар Ҷумҳурии Узбекистон ҳам қарорша гап задем ба шумо, қарори президент Шавкат Мирзиёева, ба хотире ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Узбекистон ҳам низ қарор доранд. мо барои чӣ аз дигар давлатҳоро ҳам пешкаши шумо мегардонем, ба хотире ки дар ҳар гӯшаи дунё, дар ҳама давлатҳо қариб ки тоҷикҳо ҳастанд, кору фаъолият мекунанд, зиндагонӣ мекунанд, ягон ба сафари хизматӣ рафтагианд. ба ҳамин хотир мо дар ҳар куҷое ки дар ҳар давлате ки хабар оиди Тоҷикистон тааллуқ дора, мо видео мекунему пешкаши шумо мегардонем. Рашид Садиров нависад: салом алайкум бародар, бигӯ ки ман дар Россия вид на жительство дорам, кӯдакома овардам метавонам? албатта шумо ба воситаи вид на жительстватон метавонед фарзандои хитона, яъне оилаи хитона ба назди хитон биёрен. дар иҷа анамун касе ки ба назди шумо меояд, оилатон ё фарзандотон бояд ба посолствои Россия муроҷиат кунад, ариза бинависа ва ҳуҷҷати анамун шуморо копия кунаву дар аризаш бимона ва баъдан ба тавассути ҳамин роҳ метавона рафта. Азизулло нависад: салом ака, ҳамун бачаҳое саволи хизмат метиҳанд ва ё мардакан метарсанд раванд хизмат кунанд. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё берун аз Федератсияи Россия қарор доранд, акнун вақти он расидааст ки телефонҳои худро иваз созед. пас ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. бо нархи арзон ҳама намуди телефонҳо, дастсафкаш ба ҳамаи шаҳрҳо бепулай ва агар аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунӣ, як чихол падаркат мекунанд. Юбей нависад: салом акаи Сорбон, мо як муҳоҷир ҳастем, як савол дорем. дар муҳоҷират через посредник кор мегирем, кор мекунем. баъзе посредникҳо пулҳоро мегиранд, мегурезанд. мо ба онҳо дар давлати худамон ягон шикоят карда метавонем ё ин ки не? Пешакӣ раҳмат. савол аз номи муҳоҷирои Москва. агар шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон дошта бошанд, албатта метавонед биёен айволошон даъво кунед. дар ҳолате ки шумо маълумотҳо доред аз бораи ҳамон шахсият, яъне ному фамилияша медонед ё ки адресоша медонед дар Ҷумҳурии Тоҷикистон куҷо зиндагӣ мекунад, дар ин ҳолат дастаҷамъ якчанд нафар мешену аз болош ариза менависед. Абдул нависад: салом акаи Сорбон, як бор хушрӯ бифаҳмон, 27-солагиро пир кунӣ хизмати ҳарбӣ мебаранд ё ин ки не? Пешакӣ раҳмат. бародари азиз, як бор не мумкин
800 бор ман ҳамин савола ҷавоб додагӣ бошам ки вақти 27 сола шидӣ аз хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. Ёқубҷон навистааст: салом алайкум акаи Сорбон. 1 сентябр границаҳо ҳуй мешавад точно. Ман без документ гаштаистам, 6 моҳ шуд. Агар бирам Тоҷикистон равам, депортатсия кунанд ҳам майли. Мумкин депортатсия кунанд, иш мақсад хитон қайд карден. Дар ҳолате ки аниқ кушода мешавад, шумо савол додистем бародари азиз, як гап ман ба шумо мегӯям ки ҳеҷ кас намедонад пагоҳ чӣ гап мешавад. ба ҳамин хотир мо ахбороте ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар шабакаҳои ҳукуматии Федератсияи Россия буромад, яъне ки амн ба тарзи русӣ буд, мо онро тарҷума кардем, пешкаши тамошобино гардондем. Дар ҳамуҷа навистагӣ буд ки аз 1 сентябр Федератсияи Россия бо якчандин давлатҳо парвозҳои худша оғоз мекунад ва аз ҷумла Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, ана ҳамин давлатҳорам нависондагӣ буд дар ҳамуҷа ва мо ҳама чиза хонда ба шумо пешкаш кардем ки аз 1 сентябр бояд рейсҳо кушода шаванд, чунки Федератсияи Россия худаш қайд кард ки бо чандин давлатҳо парвозҳоша кушода мекунад ва дар ҳамун чандин давлатҳо Тоҷикистон низ дохил аст. Касое ки агар видеои маро тамошо кардагӣ набошанд, бидурен ҳамун видеоро тамошо кунед. Мумкин як ҳафта пеш ман ҳамун видеоро партофтагием, бо дар уҷа шу ҳамаша фаҳмондагием. Мо ҳамин гуна қайд кардагием ки Федератсияи Россия тасмим гирифтагӣ бо чандин давлат сарҳадҳои худша, парвозҳои худша кушода кунад ва яке аз чандин давлатҳо Тоҷикистон низ дохил аст. Ба ҳамин хотир ҳеҷ кас намедонад пагоҳ чӣ гап мешавад. Худованд вазъияти ҳамин беморӣ тинҷ бошаву авҷ нагира аз нав. Иншааллоҳ ки давлатҳо аллакай рӯ ба беҳбудӣ оварда истодаанду сарҳадҳои худшона, парвозҳои худшона барқарор карда истодаанд. ҳамаш вобаста аз ана ҳамин беморӣ астай бародарон. Вобаста на аз май, на аз шумоай, на аз Путинай, мақсад на аз як каси дигар. Ҳамаш вобаста ба ана ҳамин беморие ки беморӣ агар авҷ нагира дубора, мисол агар дар давлате ки дар спискаи ҳамун Россия ҳастай, дар ҳамун давлат агар беморӣ дигар авҷ нагира, албатта ки сарҳадош кушода мешавад. Шукронаи Худованд ки имрӯз дар Тоҷикистон ин беморӣ на он қадар сахт авҷ гирифтаистай дига. Мақсад ки беморӣ кам шидаистай рӯз то рӯз. Иншааллоҳ 90% боварӣ ҳаст ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон низ мақсад парвозҳои худша кушода мекунад. Аз мо шумо танҳо дуо меравад назди Худованд ки ҳамин беморӣ аввалан нест нобуд шавад ва ӯ касое ки медорен фикрои ҷазири хитонаву комментарияҳои бад менависен, шумо да ягон гуфтание надорам, чунки шуморо агар ба хубиам биган намефаҳмен, ба гапи гандарам биган намефаҳмен. Ба ҳамин хотир гуфтанием ки ҳайфай ҳамон одамое ки ҳақорат мекунанд, гап задан қатъия ва ё ҳайфай. Худованд ҳаматона ҳидоят кунад. узри зиёд ки камтар гапа дароз кардем, видеоро ҷамъбаст мекунем. Боз ягон саволи дигар бошад, дар поёни ана ҳамин видео саволтона пешкаш бигардонен. Дар канали Юрист TJ ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. Видеоҳои нави моро интизор бошед.